чандест ки миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва туркия реҷаи раводид амал мекунад ва бо мақсади осон дастрас намудани раводид дар назди сафорати ҷумҳурии туркия дар тоҷикистон маркази раводид таъсис дода шудааст ки фаъолият мекунад ва ҳар нафаре ки азми сафар ба ҷумҳурии туркияро дорад бо мақсадҳои гуногун аз ҷумла кор, сайёҳӣ ва ё таҳсил метавонад аз маркази раводити туркия дар душанбе раводидро осон дастрас карда бошад. айни ҳол ки мо азми сафар ба ҷумҳурии туркияро дорем ва барои гирифтани раводид омадем ба маркази раводити туркия дар тоҷикистон. моро ҳамроҳ бошед, ба шумо нишон медиҳем ки чӣ тавр метавон раводидро аз маркази раводити туркия дар душанбе дастрас кард. ҳар шаҳрванде ки мақсади сафар ба ҷумҳурии туркия дорад метавонад мустақиман ба маркази раводиди мо муроҷиат кунад. шаҳрвандон метавонанд бо пешниҳоди 2-3 номгӯи ҳуҷҷат бидуни тарҷума дар муддати кӯтоҳ аз 3 рӯз то 5 рӯз агар ягон мушкил ё қаблан ҳолати будубошро дар қаламрави ҷумҳурии туркия вайрон накарда бошанд метавонанд визаҳояшонро дастрас намоянд. шаҳрвандон муддати 2 ҳафта то 3 ҳафта мунтазир мешуданд ва баъд аз он ҳуҷҷатҳои худро тарҷума ва аз тариқи нотариуси давлатӣ тасдиқ менамуданд ва айни замон мо тамоми ин чизҳоро аз байн бардоштем. ҳатто қайди чиптаи ҳавопаймо ва қайди меҳмонхонае ки дар қаламрави ҷумҳурии туркия меистанд ва ҳамаи ин ҳуҷҷатҳо худи шаҳрванд бевосита метавонад ҷамъ кунад биёяд ва ба наздикӣ мо ҳамчунин хизматрасонии бонкӣ дар маркази раводиди худ кушодем ки тамоми пардохтҳоро бо асъори миллии сомонӣ метавонанд дар маркази раводиди мо анҷом диҳанд. ҷумҳурии туркия дар ҷанубу шарқи аврупо ва ҷанубу ғарби осиё ҷойгир аст. пойтахташ шаҳри анқара, аҳолияш тибқи барӯйхатгирии соли 2021 85 миллион нафар. шаҳри Истанбул ки дар барномаи навбатии даври олам доири он қисса хоҳем кард, бо зиёда аз 15 миллион аҳолии худ дар қалби осиёву аврупо ҷойгир аст. Истанбул бузургтарин ва сераҳолитарин шаҳри Туркия ба шумор рафта, бандари асосӣ ва маркази тиҷоратию иқтисодии пойтахти тамоми империяҳо ки маҳз дар он пайдо шудааст ба шумор меравад. маданияти ин шаҳр анъанаҳои юнонӣ, форсӣ, румӣ, византӣ ва усмониро дар бар мегирад. Истанбул ки дар соҳили Босфор ҷойгир аст, бо зебогии худ
ва азамати мавзеи Айя София ва масҷиди Султон Аҳмад, қасри Топкапӣ, инчунин қароргоҳи султонҳои усмонӣ бештар сайёҳонро ҷалб мекунад. Ҳамарӯза садҳо ҳавопаймо аз тамоми ҷаҳон дар фурудгоҳи Истамбул фуруд меоянд ва аз ин ҷо ба дигар нуқоти олам парвоз мекунанд. ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines ки аз калонтарин ширкатҳои ҳавопаймоист, анқариб ба тамоми кишварҳои олам парвоз анҷом медиҳад. тариқи ин ширкати ҳавопаймоии маъруфи олам сайёҳон ҳатто ба Австралия ва Аргентина парвоз анҷом медиҳанд. аз ҷумла аз ҷумҳурии Тоҷикистон ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines ҳафтае 5 парвоз анҷом медиҳад ки аксари шаҳрвандони мо ки барои сайёҳату тиҷорат ва корҳои давлатӣ ба Туркия сафар мекунанд, аз ин ширкат истифода мебаранд. ҳамзамон он нафароне ки ба дигар давлатҳои олам тариқи транзит аз Истамбул парвоз анҷом медиҳанд, ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines-ро интихоб мекунанд, зеро хизматрасонии ин ширкат дар сатҳи хеле баланд ба роҳ монда шудааст ва ҳамзамон шаҳрвандон нархҳои дастрас хизматрасонии сатҳи баланд ва парвози ба роҳату бехатарро бо ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines дарёфтанд. билохира баъд аз 4.5 соати парвоз мо расидем ба фурудгоҳи байналмилалии Истанбул. бинандагони гиромӣ, билохира мо расидем ба фурудгоҳи байналмилалии Истанбул ва бояд гуфт фурудгоҳи байналмилалии Истанбул як аз фурудгоҳҳои бузург дар ҷаҳон аст ва сафари мо дар идомаи тақвияти парвозҳои мустақим миёни Душанбе Истанбул ки аз 3 ба 5 маротиба расонида шуд, дар доираи сиёсати осмонӣ кушод сурат гирифт ва барномаи мо аз мавзеъҳои гуногуни зебои Истанбул таҳия мешавад. барномаи даври оламро бинанда бошед ва албатта ки зебоиҳои ин шаҳри зебо ва таърихиро бо ҳам хоҳем дид. Turkish Airlines. фурудгоҳи Истанбул 29 октябри соли 2018 ифтитоҳ гардид. иқтидори он дар марҳилаи аввал 90 миллион мусофир дар як сол ва пас аз анҷоми ҳамаи марҳилаҳо дар маҷмӯъ 200 миллион мусофирро ташкил медиҳад. фурудгоҳи Истанбул ҳамчун як маркази нави авиатсионӣ эътироф шудааст ва имкон медиҳад ки парвозҳо бо зиёда аз 350 самтҳо анҷом дода шаванд. бинандагони гиромӣ, баробари ворид шудан ба фурудгоҳи Истанбул шумо имкон доред 1 соат вайфай ройгон дастрас карда бошед. алҳол ман тарзи дастрас кардани вайфай ройгонро ба шумо нишон медиҳам. фурудгоҳи Истанбул бузургтарин фурудгоҳи ҷаҳон аст. он дар ноҳияи Арнавуткой дар қисмати аврупои Истанбул ҷойгир аст. сайёҳон метавонанд аз фурудгоҳи Истанбул тариқи автобус, таксӣ ва метро ба мавзеъҳои Султон Аҳмад, Фатиҳ, Таксим, Сисли, Беоғлу, Бешиктош ва Аксарай рафта расанд. хизматрасонии нақлиёт дар Истанбул хеле хуб рушд кардааст. ҳар нафаре ки ба ин шаҳр сафар мекунад, аз хизматрасонии метро, автобусҳо, трамвайҳо, таксиҳо, қатораи мармарай, киштиҳо ва фуникулёрҳо васеъ истифода мебаранд. дар шаҳри Истанбул хатсайрҳои зиёди баҳрӣ низ мавҷуданд ки тариқи онҳо сайёҳон метавонанд ба кишварҳои Миср, Исроил, Юнон, Украина ва Федератсияи Россия сафари баҳрӣ дошта бошанд. хизматрасонии меҳмонхонаҳо дар шаҳри Истанбули Туркия дар сатҳи хеле хуб ба роҳ монда шудааст. аксари сайёҳон меҳмонхонаҳоро дар Истанбул тариқи онлайн банд мекунанд. дар ин шаҳри бузург ҳама намуди меҳмонхона аз ҳостел гирифта то меҳмонхонаҳои панситорадоро бо нархҳои дастрас пайдо кардан имконпазир аст. дар шаҳри Истанбул дар маҷмӯъ 2825 меҳмонхона мавҷуд аст. нархи иқомат дар меҳмонхонаҳо дар ин шаҳр дар як шабонарӯз аз $5 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оғоз мешавад. тамоми фаслҳои сол ба шаҳри Истанбул хатсайрҳои сайёҳӣ ташкил карда мешаванд. дар ин шаҳр ҷойҳои диданӣ зиёданд ки барои тамошои онҳо 4-5 рӯз кам аст. илова бар ин, чизе ки дар Истанбул дида мешавад, дар дигар кишвари олам дида намешавад. Истанбул як аз шаҳрҳои бузурги Туркия аст ки наздики 20 миллион аҳолӣ дорад ва аксари сайёҳон бештар ба шаҳри Истанбул ва Анталия ба мақсади истироҳат фароғат меоянд. алниҳол қарор дорем дар минтақаи хуррамдараи шаҳри зебои Истанбул ки инҷо минтақаи хело сернуфуз аст ва биноҳои осмонбусу баландошона бештар дар инҷо дида мешавад. бо вуҷуди сераҳолӣ будан инҷо хизматрасонии нақлиёт хеле дар сатҳи баланд аст. як дақиқа баъд нақлиёти ҷамъиятӣ ворид мешавад, ҳеҷ мушкиле нест. Turkish Airlines.
агар дар харитаи ҷаҳон ба Истанбул назар кунем, мебинем ки он ба ду қисм ҷудо шудааст: Осиё ва Аврупо. Шаҳрро аз ду тараф гулугоҳи Босфор иҳота кардааст. Шаҳрвандони Тоҷикистон барои истироҳат асосан шаҳрҳои Истанбул ва Анталияи Туркияро интихоб мекунанд. Арзиши миёнаи сафар барои истироҳат ба Туркия дар соли равон тақрибан барои як нафар $800-900 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад, ки ба ин маблағ нархи чиптаи ҳавопаймо барои рафту баргашт, иқомат дар меҳмонхона ва наҳорӣ дохил мешаванд. бинандагони гиромӣ, инҷо минтақаи Кабаташ аст, истгоҳи охири Кабаташ дар шаҳри Истанбул ва яке аз маконҳои тамошобоб аст, ки сайёҳон барои тамошои халиҷи Босфор ба инҷо меоянд. Turkish Airlines. аксари сайёҳон шаҳри Истанбул ва Анталияро барои сайёҳат интихоб мекунанд. Ба иттилои Вазорати фарҳанг ва сайёҳии Ҷумҳурии Туркия, меҳмонон аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада, Британияи Кабир, Амрикои Лотинӣ ва Осиё низ ба ин кишвар таваҷҷӯҳ доранд. ҳар вақте ба шаҳри Истанбул омадед, аз чунин воситаҳои нақлиёт, яъне ки нақлиёти барқӣ истифода баред, зеро таксиҳо шуморо фиреб медиҳанд ва шумо барои ворид шудан ба чунин автомашинаҳо, барои дастрасӣ пайдо кардан аз истифодаи чунин воситаҳои нақлиёт шуморо мебояд ки корти Истанбулро дошта бошед. барномаи мо идома доранд, пайгири барномаҳои мо бошед. бурҷи Галата як аз қадимтарин ёдгориҳои шаҳри Истанбул аст. ба баландии таъсирбахши худ манора, ки 61 метр сарфи назар аз он ки дар асри 14 сохта шудааст, баландии табиии теппа ҳамон ном илова карда шудааст. Галата аз ҳама минтақаҳои Истанбул комилан намоён аст. сайёҳон барои дидани мӯъҷизаи меъмории асри миёнагӣ назар ба дигар мавзеъҳои Истанбул бештар ба ин ҷо меоянд. ин манора дар миёнаҳои асри 14 сохта шудааст. мувофиқи кофткоҳҳои археологӣ, мавзеи муфиди ин минтақа ҳанӯз дар асри 5, вақте ки пешгузаштаи Галата дар ин ҷо бунёд шуда буд, истифода мешуд. дар солҳои гузашта Галата ҳамчун манораи оташнишонӣ ва ҳамчун нуқтаи ибтидоӣ барои парвозҳои ҳавоӣ истифода мешуд. соли 1965 Галата барои тамошобинон боз гардид. барои тамошои манзараҳои зебои Истанбул сайёҳон ба бурҷи Галата мебароянд. дар болои манора тарабхона ва қаҳвахонаҳо мавҷуд аст, ки ба онҳо 2 лифт хизмат мерасонад. дуруди дубора бинандагони гиромӣ, айни ҳол мо қарор дорем дар минтақаи Эминёну, воқеъ дар соҳили Босфор, ва пушти сари ман шумо бинандагони гиромӣ қалъаи Галатаро мебинед, ки баромадан барои қалъаи Галата яъне ки $40 амрикоӣ муодили 400 сомони тоҷикиро ташкил медиҳад. мо низ аз ин ҷо қалъаи Галатаро хуб мушоҳида мекунем. барои ҳамин сафари худро ба дигар минтақаҳои Истанбул идома медиҳем. долмабахча як аз бузургтарин қасри Туркия аст, ки дар қалби Истанбул ҷойгир аст. он масоҳати 45000 метри мураббаъро фаро мегирад, ки дорои 46 утоқи корӣ, 6 толор ва 68 ҳамом мебошад. дар давраи танзимат, меъморӣ ва ороиши қаср таъсири афзояндаи услубҳо ва меъёрҳои аврупоӣ ба фарҳанг ва ороиши усмониро инъикос мекунад. аз қисмати берун, махсусан аз тарафи Босфор, як сохтори классикии аврупоиро нишон медиҳад, ки аз ҷониби як авангарди калон бо 2 авангарди паҳлӯӣ тақсим карда шудааст. макони Долмабахче дар ибтидо халиҷе дар Босфор буд, ки флоти усмонӣ дар ин ҷо лангар гузошта буд. дар ниҳоят дар асри 18 майдон барқарор карда шуд ва ба боғи императорӣ табдил ёфт, ки аз ҷониби султонҳои усмонӣ хеле писанд буд. номи Долмабахче, яъне боғи пуршуда, аз калимаҳои туркӣ долма ба маънои пуршуда ва боғче ба маънои боғ гирифта шудааст. дар тӯли асрҳои 18 ва 19 дар ин ҷо қасрҳои хурди тобистона ва павилёнҳои чӯбӣ сохта шуданд, ки дар ниҳоят маҷмӯаи қасри соҳили Бешиктошро ба вуҷуд оварданд. як аз рамзҳои асосии Истанбул масҷиди Айя София мебошад. Айя София як аз ҷозибаҳои асосии Истанбул ва макони ҷалби сайёҳоне, ки аз ин шаҳр дидан мекунанд, маҳсуб мешавад. ин мавзеъ дар минтақаи Султон Аҳмад дар соҳили дарёи Босфор ҷойгир аст. ҳоло он як маҷмӯаи осорхона аст, ки таърихи хеле бой дорад. Айя София дар маконе ҷойгир аст, ки то асри 4 ин ҷо бозор ҷойгир буд. дар шакли ҳозираи худ бино соли 537 кушода шудааст.
дар рафти сохтмон масолаи беҳтарин ва баландсифат ки аз гӯшаю канори ҷаҳон оварда шуданд истифода шудааст. дохили маъбад бо тилло, нуқра, устухони фил ва сангҳои қиматбаҳо оро дода шудааст. дар тӯли тақрибан 500 сол Айя София яке аз зиёратгоҳҳои асосии мусалмонон буд. Камол Отатурк, асосгузори Туркияи муосири дунявӣ, дар соли 1935 бо як фармони вижа ин масҷидро ба осорхона табдил дод. соли 1985 бинои осорхона ба рӯйхати мероси умумиҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шуд. масҷиди Султон Аҳмад ки бо номи масҷиди Кабуд низ маъруф аст, дар маркази Истанбул ҷойгир аст. ин масҷид рамзи шаҳр аст, бо ҳашамати худ гардишгарони оламро мафтун кардааст. ин бино арзиши бузурги меъморӣ дорад. он бо фармони Султон Аҳмади як сохта шуда буд. кори ин масҷид соли 1609 оғоз ёфт ва танҳо пас аз 7 сол анҷом ёфт. дар сохтмони он сангҳои қиматбаҳо ва мармари нодир истифода шуданд. дар сохтмони масҷиди Кабуд беҳтарин усулҳои меъмории византия ва классикии усмонӣ истифода шуда, ҳам ба сохтори муҳандисӣ ва ҳам ба унсурҳои ороишӣ таваҷҷӯҳи зарурӣ дода шудааст. бино бо сафолҳои махсуси сафолӣ бо рангҳои кабуду сафед ороиш дода шуда буд ки ба шарофати он масҷид воқеан кабуд менамуд. онҳо дар фабрикаи кӯҳнаи Инзе ки бояд танҳо барои ҳамин сохтмон маҳсулоти нодиру хушсифат мебароварданд, тамоми шартномаҳои тиҷоратӣ бо харидорони дигарро бекор карданд. дуруди дубора бинандаи азизи телевизиони ҷаҳоннамо, барномаи даври олам. барномаи моро аз шаҳри зебои Истанбул бинанда ҳастед. айни ҳол дар идомаи сафар мо омадем ба мавзеи масҷиди Султон Аҳмад ва масҷиди Софияи Муқаддас ки дар рӯбарӯи масҷиди Султон Аҳмад қарор дорад. ва бояд гуфт ки бинандагони гиромӣ, ҳар сайёҳе ки ба шаҳри Истанбул ташриф меорад, албатта ки аз ин ду мавзеъ ки рамзи Истанбул маҳсуб мешаванд дидан мекунад. барномаҳои дигари ҷаҳоннамо идома доранд. барномаи даври оламро бинанда бошед. ҷолибтарин, ҷозибтарин мавзеъҳо моро дар пеш аст. Turkish Airlines. хусусияти дигари масҷиди Кабуд дар он аст ки он мисли маъмулӣ на 4 манора, балки 6 манора дорад. имрӯз сайёҳон метавонанд озодона вориди масҷид шаванд. хиёбони Истиқлол аз маконҳои дигари Истанбул ба шумор меравад. ҳар сайёҳе ки ба ин шаҳр сафар мекунад, албатта аз хиёбони Истиқлол дидан мекунад. ин як минтақаи хеле кӯҳна ва зиндаи Истанбул аст ки дар он фарҳангҳои гуногун бо ҳам омехтаанд. бо гузашти вақт ин минтақа ба маркази муҳими тиҷорат табдил ёфт. пас аз эълони ҷумҳурии Туркия дар соли 1923 майдони Тақсим дар ноҳияи Беоғлу тадриҷан ба маркази муосири Истанбул табдил ёфт ва ноҳияи таърихии Султон Аҳмад маркази сайёҳии шаҳр ҳисобида шуд. дар маркази майдони Тақсим соли 1928 муҷассамае бо номи Ҷумҳурият гузошта шуд. баландии муҷассама 12 метр буда, дар пояи он қаҳрамонони ҷанги озодихоҳии миллӣ тасвир шудааст. дар биноҳои гирду атрофи майдон меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо ва қаҳвахонаҳо маскан гирифта, аксар вақт дар худи майдон намоишҳои гуногун барпо мегарданд. аз майдони Тақсим машҳуртарин кӯчаи Истанбул, Истиқлол, сарчашма мегирад ки ҳамасола миллионҳо сайёҳ аз он дидан мекунанд. дарозии кӯча қариб 1,5 километр аст. ин кӯчаи пиёдагард аст, аммо барои трамваи ретрои сурх истисно аст. трамваи машҳури таърихӣ аввалин чизест ки дар кӯчаи Истиқлол дар Истанбул алоқаманд аст. кӯча инчунин маркази харид аст ва барои харидорон вақтхушии беҳтарин фароҳам меорад. дар ин ҷо сайёҳон метавонанд мағозаҳои брендиро пайдо кунанд ё метавонанд антиқаҳо, китобҳои кӯҳна, харитаҳо ва марказҳои поштаро харид намоянд. ба ғайр аз ин, сайёҳон дар ин ҷо метавонанд ройгон аз мусиқии миллатҳои гуногун лаззат баранд, зеро кӯча ҳамеша пур аз навозандагони кӯчагӣ аст. онҳое ки ғизои болаззатро дӯст медоранд, дар ин ҷо тарабхонаҳои туркӣ, чинӣ ва итолиёвӣ низ пайдо карда метавонанд. инҷо майдони Тақсим, кӯчаи Истиқлол аст ки яке аз кӯчаҳои серодами шаҳри Истанбул аст ва 24 соат дар ин кӯчаҳо одам аст, рафту омад аст, савдо аст ва дар ду тарафи ин роҳ нуқтаҳои фурӯши хӯроки умумӣ, мағозаҳои брендӣ ва дигар марказҳои фурӯш фаъолият мекунанд. тавсия медиҳем ки ба нафароне ки дар ин ҷо ба савдои ғайриқонунии кӯчагӣ машғуланд бовар накунед. онҳо маҳсулоти қалбакию пастсифатро ба шумо пешниҳод мекунанд. бинандагони гиромӣ, ва рамзи асосии ин кӯча ҳамон як қатораи ранги сурхи хурд аст ки қатораи қадимӣ аст ва ҳар сайёҳе ки ба ин ҷо ташриф меорад аз он истифода мебарад, зеро он ҳамчун яке аз рамзҳои Истанбул ҳисобида мешавад.
бурҷи духтар дар Истанбул мисли ҳайкалчаи шево дар бахмали тираи обҳои Босфор медурахшад. сарфи назар аз андозаи хурдаш мавриди таваҷҷӯҳи хоси сайёҳон қарор дорад. дар бурҷи духтар сайёҳон метавонанд дар тарабхонаи услубии асримиёнагӣ хӯрок хӯранд, ба саҳни мушоҳидаҳо баромада аз мағозаи хурд тӯҳфаҳои хотиравӣ ва армоғонҳо харидорӣ намоянд. бурҷи духтар як аз рамзҳои машҳури Истанбул маҳсуб мешавад. бурҷ ҷо худ манораи духтар дар як ҷазираи хурди табиӣ дар обҳои халиҷи Босфор ҷойгир аст. бурҷи духтар як бинои зебои сеошунаи меъмории ғайриоддӣ мебошад, ки дар тӯли асрҳо гулугоҳи Босфорро зеб додааст. таърихи расмии бурҷ ба соли 411 пеш аз мелод рост меояд. дар миёнаҳои асри 15 вақте ки туркҳо Константинополро забт карданд ва онро Истанбул номгузорӣ карданд, дар ҷазира як чароғаки чӯбӣ сохта шуд, ки рӯ ба рӯи баҳри Мармара ҷойгир аст. дар замони империяи Усмонӣ маҳбусони ба қатл маҳкумшуда низ дар ин ҷо нигоҳ дошта мешуданд. бурҷ дар гулугоҳи Босфор дар қисми осиёии Истанбул мавқеият дорад. расидан ба ин манора танҳо тариқи роҳи обӣ имконпазир аст. атрофи номи духтарро гирифтани ин манора нақлу ривоятҳо зиёданд. боғи гулхона як аз ҷойҳои дӯстдоштаи сайёҳони маҳаллӣ ва сайёҳони хориҷӣ дар Истанбул ба шумор меравад. сайёҳоне ки ба шаҳри Истанбул сафар мекунанд метавонанд баробари тамошои дигар мавзеъҳои Истанбул боғи фарҳангӣ фароғатии гулхонаро низ тамошо карда бошанд. дар замони императории Усмонӣ боғи гулхона ҳудуди қасри султон буд ва дар он танҳо султон ва дарбориён роҳ мерафтанд. тарҷума аз туркии ин ном ба парки садбаргҳо монанд аст, ки бо шумораи зиёди ин гулҳо дар саросари гулхан алоқаманд буд. гулзорҳо то имрӯз нигоҳ дошта шуданд. дар соли 1880 боғ бори аввал барои меҳмонон кушода шуд. соли 1926 дар он муҷассамаи Отатурк ифтитоҳ ёфт. дар соли 2003 он пас аз барқарорсозии тӯлонӣ аз сӯхтор ба рӯи мардум дубора боз шуд. дар фасли баҳор сайёҳон ва сокинони маҳаллӣ барои иштирок дар ҷашнвораи гули анъанавии туркӣ ба ин боғ меоянд. ин чорабинии васеъмиқёс аз соли 2005 ҳамасола баргузор мешавад. дар давоми ҷашнвора тамоми қаламрави лолаҳои бениҳоят зебо, навъҳо ва сояҳои гуногун пур аст. дар Туркия як навъи махсуси яхмос мавҷуд аст, ки ҳар як сайёҳе ки ба ин ҷо сафар мекунад бояд онро чашад. онро дар забони туркӣ мараш дондурмасӣ, яъне яхмоси қаҳрамонмараш мегӯянд. ин яхмос аз номи вилояти қаҳрамонмараши Туркия гирифта шудааст. бисёриҳо онро дондурма меноманд, ҳарчанд дар асл туркҳо ҳама навъҳои яхмосро дондурма меноманд. ин ширинии ғайриоддӣ, ки дар Туркия хеле маъмул аст, онро метавон яхмоси классикӣ номид. яхмосро ба маънои муқаррарии худ омода кардани ғайриимкон аст, то дар кӯчаҳои як кишвари гарм фурӯхта шавад. ин ширинӣ аз шири буз ва хокаи орхидея истифода шудааст. аз сабаби оне ки хока ба шириниҳо илова карда мешавад, он ғафс мешавад. он ҳатто метавонад дар болои сари инсон печида ва ба самтҳои гуногун дароз карда шавад. ин намоишест, ки бисёре аз яхмосфурӯшон намоиш медиҳанд. ватани ин яхмос шаҳри қаҳрамонмараш аст. бинандагони гиромӣ, ҳар вақте ки ба Туркия омадед, ба найрангҳои яхмосфурӯшои сарироҳӣ бовар накунед, зеро ки онҳо шуморо фиреб медиҳанд. ҳар гуна бозиҳои шавқовар анҷом медиҳанд. дар охир марозиро ба шумо медиҳанд, на ин ки ҳадия бо нархи гарон, 10 баробар гарон аз дигар нуқтаҳои фурӯши муқаррарӣ ба шумо медиҳанд. айхол мо месанҷем ва барномаи моро бинанда бошед. бинандагони гиромӣ, дидед ки чӣ гуна мардумро найранг ҳангоме ки маро яхмосро нагирифтӣ, онҳо ба ғазаб шуда бо шумо қабеҳ муомила мекунанд. пайгир бошед. таърихи ин яхмоси машҳур чанд аср пеш гуфта мешавад. дондурма дар зарфҳои махсуси чӯбин фурӯхта мешавад ва барои он ки мода ғафс нашавад, онро доим хамир кардан лозим меояд. ин раванд аз яхмосфурӯш заҳмати зиёдро талаб мекунад. нуқтаи дигаре ки ҳамеша сайёҳонро ба ҳайрат меорад ин аст, ки чунин яхмос бечунучаро бо корд ва чангак пешкаш карда мешавад, зеро дар аксар ҳол хӯрдани он хеле мушкил аст. зимнан ин яхмос дорои бисёр унсурҳои муфид аст. бозори мисрӣ, ки дар қисмати Истанбули кӯҳна дар ноҳияи Эминёну ҷойгир аст, дуввумин бозори калонтарини шаҳр
پس از گرم بازار به شمار می رود. در حدود آن قریب 800 دکان موجود است که بیشتر در آنها شیرینی ها، گیاهای شفابخش، میوه های خشک، دیگر محصولات شیری فروخته می شود. آن را ابتدا بازاری نو و اینچنین مادرن می نامیدند. بعدا آن را مصری نامیدند از سبب آنکه که قسم زیادی محصولات آن وقت از هندوستان و اروپا توسط مصر انتقال داده می شد. بازار مصر دو مرتبه سال 1691 و سال 1940 در آتش خراب شده بود. در رفت کارهای برقرارکنی سالهای 1940-1943 مجمع بسیار ویژگی‌های اصلی خود را گم کرده است. بازار کلان یا خود گران بازار در استانبول از کلانترین و مشهورترین بازارها به شمار می رود. این بازار 66 کوچه و زیاده از 4000 مغازه دارد. امروزه تقریبا نیم میلیون خریدار هم مهمانان و هم ساکنان به اینجا میآیند. حالا در قسمت پوشیده بازار که قریب نصف تمام میدان را اشغال میکند، همه چیزی دنیا را پیدا کردن ممکن است. این مجمع بزرگ سودا 18 دروازه دارد. قرار داریم در بازاری گران بازار استانبول که یکی از بازارهای کلانترین استانبول به شمار می رود. تنها در این موضع زیاده از 4000 دکان و مغازه های فروش محصولات زرگری، ارمغان ها و خشک میوه ها قرار دارد و سیاحانی که به شهر استانبول تشریف می آورند البته که از اینجا دیدن کرده با خود ارمغان و دیگر محصولات زرگری خود را دسترس می کنند. باغ فرهنگ فراغتی یلدیز زمان یک قسمی باغ قصر یلدیز را تشکیل میداد. آن زمان باغ با دیوار احاطه شده بود و تنها برای اعضان سلاله حکمران جدا کرده شده بود. در زمان بیزانتیا میدان باغ Turkish Airlines. شد. در عصرهای من بعد آن در پس قصرهای ساحلی بحر همچون یک باغ باقی ماند. در نزد قصر باغ ساخته شده بود که آن را دیوارهای بلند احاطه نموده در زمان حکمرانی سلطان عبدالحمید دو از باغ جدا کرده شده است. در باغ حوض خرد صنعی، پاویلون‌ها، خانه‌های استقامتی و زواد چینی سازی ساخته شدند. امروز در باغ مذکور گل‌ها، رستنی‌ها و درختان از تمام گوشه‌های گوناگون عالم جمع‌آوری شدند که زیبایی آن را دوچند نموده است. از بلندی باغ منظره‌های زیبای گلوگاه باسفور نمایان است. روزهای استراحتی باغ یلدیز سرودم است. رستنی‌های معمول در باغ از مگنولیا، لورای خلیجی، سوسن سرخ اروپایی، آهک نقره و شاهبلوط اسب عبارتند. بینندگان گرامی، ما بعد از تماشای زیاد یک مکان دیگری استانبول را کشف کردیم و این هم باشد پارک یلدیز است که در منطقه بشکتاش جایگیر است. مثل باغ غلبه تاجیکستان در بلندی جایگیر است و واقعا هم یک جای سرسبز و تماشاوب است که ساکنان و سیاحان آمده در اینجا استراحت و فراغت میکنند و ما نیز بار دیگر سپاس و مینه‌داری خود را برای تهیه برنامه به سرپرستان بیان میکنیم. استراحتگاه نزدیک ساحلی فلوریا در قسمت اروپایی استانبول در ساحل بحر مرمره جایگیر است. موضع مذکور را میدان‌های وسیع، چترهای ضد آفتابی و کرسی‌های براحت احاطه کردند. در نزد ساحل قهوه‌خانه، جای‌های استراحتی و دیگر انشاءات یاری رسان موجودند. برای استراحت اویلوی، سیر و گشت در ساحل بحر و پیکنیک‌ها اینجا خیلی قلای است. در نزدیکی آن خانه تابستانه آتاتورک، مرکز سودای فلوریا و اکواریوم مشهور استانبول جایگیر است که ساحل را به یک مکان زیبا برای استراحت و سیر و گشت اویلوی تبدیل دادند. بینندگان گرامی، اینجا ساحل بلتور واقع در منطقه فلورای استانبول است که استراحتگاه دولتی است و به شما توصیه می‌دهیم که هنگامی که به شهر استانبول آمدید از این موضع استفاده برده استراحت و فراغت کنید، زیرا برترت آن در آن است که در اینجا که استراحتگاه دولتی است خدمت رسانی خیلی ارزان است. 120 لیر برابر به 40 سومانی پول ملی تاجیکی. اکثرای و بخصوص لاللی مرکزهای اساسی واردات، صادرات متاع، لباس ارزان، پایافزار، قسم‌های ماشین و چرم میباشد که خریداران از کشورهای اروپای شرقی و آسیا طریق اتوبوس‌ها به اینجا میآیند. در اینجا نه تنها ترکی بلکه زبان روسی را نیز شنیدن ممکن است. اکثرا یک از ناحیه‌های استقامتی ناحیه فتح است که در پهلوی منطقه لاللی ناحیه تاریخی امنیانو در قسمت اروپای استانبول معاصر جایگیر شده است.
аз лиҳози фарҳангӣ ва таърихӣ лалелӣ бо ҷойдишавӣ яке аз ёдгориҳои таърихии масҷиди валида машҳур аст. айни замон аксарай ба мисли лалелӣ ва беязид ба рушди сайёҳӣ ва тиҷорат бо кишварҳои аврупои шарқӣ пеш аз ҳама бо ittiҳоди давлатҳои мустақил инчунин руминия нигаронда шудааст. лалелӣ ё собиқ бозори хазина таърихи хеле қадим дорад. ин бозор дар солҳои 1950 дубора эҳё шуд ва то имрӯз ба сабаби нони бисёре аз тоҷирон табдил ёфтааст. бозори машҳури лалелӣ ки дар кӯчаи орду ҷойгир аст ҳам гузаштаи таърих ва ҳам қобилияти тиҷоратии худро нигоҳ доштааст. бинандагони гиромӣ, минтақаи аксарай яке аз минтақаҳои серодами шаҳри Истанбул аст. аслан дар инҷо соҳибкорон бо мақсади харидории молу коло ва интиқоли он ба кишварҳои мухталифи олам ташриф меоранд ва инҷо бори дигар сипоси миннатдории худро барои таҳияи барнома ба сарпарастон аз ҷумла ба ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines баён менамоем. ҳамакнун ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines парвозҳои худро аз шаҳри Душанбе ба самти Истанбул зиёд намуд. бо ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines ҷаҳонро барои худ кашф кунед. Turkish Airlines. аксари дуконҳои бозори лалелӣ аз солҳои 1980 ба яклухфурӯшӣ машғуланд. имрӯз ҳам дидан мумкин аст ки занон дар ин ҷо хариди калон мекунанд. дар ин бозор дуконҳои чакана низ мавҷуданд. асъори тиҷорат асосан дар ин ҷо бо лири туркӣ ва доллари амрикоӣ сурат мегирад. бозори лалелӣ дар қисми кӯҳнаи Истанбул ҷойгир буда дар қад-қади хатти трамвай дуконҳои зиёде яклух дар кӯчаҳои дохилӣ дуконҳои махсус бо нархҳои гуногун мавҷуданд.